тамошобинони азиз, дар инҷо бошад анамихе курткои занона беҳад хушрӯво. Материалои ино велюр баринай. Аҷоиб фасон. Ино молодёжниян. Бисёртар духтарако харидорӣ мекунанд. И стил ҳози модадай. Аҷоиб хушрӯ, ғафс. Бинед то размери 52 тақрибан мешавад. Стилиш оверсайсай. Толстовка. 420 сомонай. И видео аз корвон 7 дарвоза тарафи Тиллобозор 3 риадай. 200 сомони анаин курткачои калтакаш. Анамё беҳад мана махсул шид барое ки материалошон ғафси хушрӯвай хучам ва мехошон хеле ки мегед ози хеле мехое ки дар капюшон ҳастан анами розви ино ози модадан амха дарозакай материалшам бушӯи чӣ намешава материали хушрӯ. Як бор биёед бинед бо иҷада бо ҳаст 350 сомона мардона беҳад мардоноям фасон. Инора ма ай 6 дарвоза тарафи анамин Тиллобозор ба навор гирифтагим 280 сомон. Баъд ҳаст бо анамин бомберои американски 260 сомон. Ино бори туркиян. И бомберо хеле медонед байни анами ҷавоно давози модадай бисёр дӯст медоранд. Ана баъд курткачо ҳастай 280 сомон. Ана стили дигарш боша аҷоиб фасонак 270 сомон. ҳаст инчунин ана ин намуд арзонтарако ино ваян костюмои замш 160 сомонӣ мардонаяям ина марҳама чанд рангша дораи замшиё дигар чизоям хоҳиш кардагӣ ҳастед. ма кӯшиш мекунам пальторам агар иҷозатиям дар ягон ҷо дар видеоҳои оянда боз ҳам ба навор гирифта пешниҳодтон кунам. интизор гардед. Албатта ки иҷозат додам ба навор мегирам.